имшаб бозиҳои даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё дар гурӯҳи А баргузор мешаванд. Бошгоҳи Истиқлоли Тоҷикистон дар ин замина бо дастаи Шабоб Ал-Аҳли Дубай во мехӯрад. Чун анъана намояндагони дастаҳо дар нишасти хабарӣ пеш аз бозӣ иштирок намуда, андешаҳои худро бобати бозии интизор иброз доштанд. Барои дастаҳо ду вохӯригӣ боқӣ мондааст, ки натиҷаи онҳо тақдири роҳхатҳои даври навбатии мусобиқаро ҳал мекунад. ин бозӣ бешубҳа бозии душворе хоҳад буд, зеро Шабоб Ал-Аҳлӣ ҳам рақиби сарсахт аст ва барои пирӯзӣ талош хоҳад кард. мо ҳам дар навбати худ барои вохӯрии оянда нақшаи худро дорем. умедворам, ки ҳамаашро дар майдон амалӣ хоҳем кард. мо албатта барои 3 хол мубориза хоҳем бурд, зикр намуд иҷрокунандаи вазифаи сармураббии дастаи Истиқлол Мубин Эргашев. аз миёни ҳайати даста бошад дарвозабон Рустам Ятимов дар нишаст иштирок намуд. мо ба бозии мувофиқи нақша омодагӣ мебинем. аз ҳама муҳим бачаҳо солиманд ва худро хуб ҳис мекунанд. худи бозӣ ҷараёни рақобатро баҳо хоҳад дод, баён дошт Рустам. Шабоб Ал-Аҳлӣ чемпиони 7 каратаи Лигаи касбии футболи Амороти Муттаҳидаи Араб буда соли 2015 дар финали Лигаи Чемпионҳои Осиё ширкат намудааст ва аз бошгоҳи Гуанчжоу Эвергранди Чин шикаст хӯрдааст. ин даста дар даври аввали мусобиқот бозиашро бо футболбозони мо яъне Истиқлол мусовӣ 0-0 кард. дар даври дуюм аз Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 0-2 мағлуб шуд. бозии сеюми Шабоб Ал-Аҳлӣ бар зидди АГМК ҳам бебарор анҷом ёфт. Ал-Аҳлӣ ягона ғалабаи худро дар даври чорум ба даст овард. ин ҳам АГМК-ро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. пас аз 4 давр даста дар зинаи сеюми ҷадвал мавқеъ дорад. бошгоҳи Истиқлол, ки дар бозии аввал ин дастаро мағлуб карда натавонист, ҳамакнун бо тарзи дигар ба вохӯрӣ муносибат хоҳад кард. даста тамринҳои барқароркуниро пас аз дидор бо Ал-Ҳилол роҳандозӣ намуд. тағйирот дар ҳайати асосӣ дар бозӣ бо арабҳо натиҷаи пурсамар овард. Виталий Левченко барои назар аст, ки ду бозии оянда хеле муҳим буда, барои имтиёзҳо то охир мубориза оштинопазир хоҳад буд. Нас ждет впереди 2 финала, в которых надо брать максимальное количество очков. Мы смотрим, анализируем, и исходя из соперника мы строим свою игру. Естественно, первый план, который выходит в игре, это нейтрализация тех наигранных комбинаций соперников, которые у них есть. И плюс те проблемы, которые есть у них в обороне, мы пытаемся эти проблемы решить и реализовать в свою пользу. ёдовар мешавем, ки Истиқлол айни замон бо касби 7 имтиёз дар садри ҷадвали гурӯҳи А қарор дорад. рақобати дастаҳои Шабоб Ал-Аҳли Дубай ва Истиқлол имшаб соати 23:55 мустақиман тариқи телевизиони варзиш пахш мегардад.